рақобатро шурӯъ хоҳанд кард. бозӣ аз марказ оғоз мешавад ва таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайъатҳои Аделия Актамбекова, рақами 3 Нурсулу Мурзакулова ва аввалин голро бозигарони мунтахаби Туркменистон мезананд инҷо. Душенова ва рақами 13 Фотима Эрмаматова ва рақами 14 бошад София Нимченко. мо саҳнаи такрори голро мебинем ки аз маркази майдон чӣ гуна ҳуҷум оғоз гардид. Хуб, тими миллии Қирғизистон ки ҳоло мо бозиашонро тамошо карда истодаем ва бо ҳисоби 1-0 рақиб монданд. Аз рақиб имкони баробар кардани ҳисоб, зарба ва 1-1 мешавад ҳисоби бозии имрӯза дар дақиқаи 14-уми майдондорӣ. Туралиева шумораи 10 ба задани гол даст ёфт. аз як имконияти хеле хуб истифода бурд. паси футболбоз ҳуҷуми навбати мунтахаби Қирғизистон ва боз як зарбаи дигар чӣ гуна хавфнок ва ба гол табдил меёбад ин зарба. рақиб ниҳоят гол зад баъди чунин як бозии зебое ки ӯ нишон дод. Нолат Тургумбаева, пас ба канор Туралиева, зарбаи навбатӣ ва иштибоҳи шумораи 9 Ҷерен Мамедова ва ту ба тури дарвозаи Туркменистон ворид мешавад. Акнун Туралиева гол мезанад дар ин бозӣ ва нахустин голи ӯ дар ин мусобиқа. ҳисоб бошад 3-1 ба фоидаи Қирғизистон. саҳнаи такрорро мебинем. мо аз канор ҳаракат кард, албатта мехост зарба бизанад вале расиш ба бозингари мунтахаби Туркменистон сабаби асосии ворид шудани туп гардид. фикр мекунам дар ҳамин вазъият ва ҳамин тавр бозии мунтахабҳои Туркменистону Қирғизистон дар даври аввали кафа 2024 футзал байни бонувон ба поён мерасад ва Қирғизистон бо ҳисоби 3-1 пирӯзӣ ба даст овард ва 3 имтиёзи нахустро